салом алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. Бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад. Як проекти хонаи 4 ҳуҷрага. Ин як бор сурати хонаро бинен. чӣ ки дидем сурати хонаро, ин амира мо проектша кашидагем. полни размеруш қатӣ, ҳамаи расходуш қатӣ буровардагем аз 0 то будшавиша. хай видеоро бо диққат тамошо кунед то охирша, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародарон, анамиай проектуш чӣ десем проекти хонаи аҷоиботай. дарози хона 270 ва паҳмиш 9 метрай. анами хонаро мо полни расходша буровардагем. расходи ҳозира замонавӣ, материалуш нархҳои ҳозира қатъияй. ҳозир ҳамаша ба шумо гап мезанем бародарон. проекти хонаи 4 ҳуҷрагай. инҷа дари глауни мешавад. инҷа калидорай 5 ба 240 калидор мешавад. ду тарафа хона мешавад. хонаҳо 350 ба 5 дута ва дутаи дига қафо да мешавад бародарон. ятай 3 ба 5, ятай дигаш 470 ба 3 мешавад. анамира бародарон мо полни расходша буровардагем. обши фундамент 62 аз 10 пагони метр шидагиай. 70 баланди фундамент 70 рехтагиан ва гирди ҳамаи фундаменти асосиш гӯем гирдша 35 рехтагиан ва перегородкора 30 рехтагиан. глауниш 35, перегородкор 30. намира мо расходша то охирша буровардагем. ҳозир ба шумо гап мезанем бародарон. ана расходи фундамент дар 62 аз 10 пагони метр. семент 60 халта меравад бародарон. сементи 500 ҳисоб кардагем 48 сомона як қопчаш, 2880 сомон пули сементш мешавад. арматура 42 дона меравад. барои армировать кардан 6 метра 0,14, яъне размери 14, як 6 метра 30 сомонай 1260 сомон мешавад. шебен як камаз меравад 600 сомон, қум як камаз меравад 300 сомон, санг 2 камаз меравад 400 сомони 800 сомон. ин ҳамаш барои заливат карданай. ана сим 6 килограмм 15 сомин 90 сомон мешавад. ин ҳам барои армировать карданай. устопули бародаро як пагони метри фундамина 30 сомони мерезан устоҳо 1860 сомон суми усто мешавад. обши расходи фундаминами хона бародаро 7790 сомон дар фундаминами хона расход шидагианд. анами хонаро бародаро мо стенаша ба ду вариант ҳисоб кардагем. ғишти пухта қатӣ ва сементблок қатӣ. ҳозир ҳамаша гап мезанем. расходи стена бо ғишти пухта 2 метр баландиш. ғишти пухта глаунида 1,5 риад ҳисоб кардагем. перегородкода 1 риада. ғишти пухта бародаро дар круги ҳамухона 1,5 риад ҳисоб кардагем. 14000 дона дар гирди ҳамухона меравад. 5500 дона дар перегородкои ҳамухона расход шидагиай. 14000 дона 70 дирами аблисовочни 9800 сомон, иш 3850 сомон мешавад. обши 19500 дона ғишти пухта меравад дар ҳамихона. семент 50 халта, сементи 500 ҳисоб кардагиай мешам 48 сомони 2400 сомон мешавад. сетка 2 рулон меравад. сетка барои связка кардан, яъне 4-5 риада сетка мекашӣ. 2 рулон меравад 250 сомони 500 сомон мешавад. тол 2 рулон меравад 90 сомони 180 сомон. қум 2 камаз меравад 300 сомони 600 сомон. устопули бародаро як ғишти ҳаму хонара 40 дирами мечинанд, яъне берун дурун аблисовочни чорнавои фарқ надорад 40 дирамай 19500 донара 40 дирами 7800 сомон суми устопули мешавад. расходи стенаи ҳамаи хона бародаро, яъне фақат ба ғишти
пухтааш ҳисоб кардагем 25130 сомон дар стенаи ҳамин хона расход мешавад. ана бо расходи стенаи ҳамин хонара бародаро бо сементблок ва як ряд ғишти пухта ҳисоб кардагем. Як ряд ғишти пухта, як ряд сементблок ҳисоб кардагем 2 метр баландӣ. Сементблок бародаро 1900 дона меравад. Як донаи сементблок 4 сомон. Сементблоки беҳтарин сементблоки пухта меган сафедо 7600 сомон сементблок мешавад. Ғишти пухта 8000 дона меравад. 70 дирами 5600 сомон 70 дирами. ана семент 40 халта меравад. сементи 500 48 сомони 1920 сомон мешавад. сетка дурулон 250 сомони 500, тол дурулон 90 сомони 180, қум ду камаз 300 сомони 600 сомон. устопули бародаро обшами сементблоку ғиш 6000 сомон мешавад. суми устопулиш ана и вариантш бародаро 22400 сомон мешавад. 22400 сомон. яъне стена бо сементблок ва ғишти пухта як ряди ҳар душ анамиқа расход мешавад. ана расходи кириша гап мезанем бародаро. расходи кириша дар хонаи 279 конверни пӯшондагианд 3,5 ряд шифер. тахтаи дастак стропила бародаро 6 метр 0,50 баруш 15 40 дона меравад. 110 сомона ҳами ҳози нарх 110 сомона 1.6 метраш 4400 сомон мешавад. тахтаи таи дастак яъне таи дастак дар болои стена меистад 6 метр 0,25 200 баруш 15 10 дона меравад 57 сомони 570 сомон мешавад. тахтаи чорнавои бародаро 6 метр 200 баруш 10 80 дона меравад 35 сомони 2800 сомон мешавад. тахтаи стойкаи кириша 6 метри сараковка баруш 15 30 дона меравад 90 сомон як донаш ҳози 2700 сомон мешавад. на рекаи шифер бародаро 40 дона меравад 6 метр 5 30 сомон як донаш 1200 сомон рекаш мешавад. шифер тоҷикистон ҳисоб кардагем 90 дона меравад 3,5 ряд шиферда. конверни 53 сомон ҳози як донаш шифри душанбе 4770 сомон шифер мешавад. мех 20 килограмм меравад 10 сомони 200 сомон. устопули бародаро як шифер ҳамон хонара айрӯи шифер ҳисоб мекунанд 30 сомони мезананд устоҳо 2700 сомон суми устопули мешавад. ана обши расходи киришаи ҳамон хона 19340 сомон дар киришаи ҳамон хона расход шудагиаст. ана обши расходи ҳамон хона бародаро ай нол тобутшавиша яъне рамкаш бо ғишти пухта 52260 сомонда ҳамон хона буд мешавад рамкаш. ана бо сементблок ва ғишти пухта якряди 49530 сомонда буд мешавад. фарқ байни сементблок ва ғишт 2730 сомон фарқ мекунад. ана буд бародаро видеои имрӯзамон. агар видеои мо ба шумо маъқул шуд боша ҳатман лайк дар комментария нависед бародаро. чӣ намуд видеое ба шумо дар кор боша мо ҳатман сиёмка мекунем гап мезанем. боқӣ дар панои аллоҳ бошед. дар канал подписатсия кунед. аз видеои мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.